Солҳои 1983 қарни гузашта як гурӯҳ аз сокинони деҳаи Лоёб мехостанд дар ин мавзеъ хонаи истиқоматӣ бунёд кунанд ва ба ин хотир чанд мошинсангеро ҳам оварда дар ин ҷо ғарам карданд. Як гурӯҳи бачаҳои футболбози деҳаи Лоёб бо сарварии Баҳрулло ин сангҳоро ба поён мепартофтанд, то ки мардумон дар ин ҷо хона накунанд, зеро ин мавзеъ мавзеи футболбозии онҳо буд. Аз ин кор чандин солҳо гузашт ва ин бачаҳо бузург шуданд. Бузург шуданд, дастрас шуданд, имконият пайдо карданд ва ҳаваси чандинсолаи кӯдакии худро ҷомаи амал пӯшониданд. Яъне имрӯз дар ин мавзеъ як варзишгоҳи муҳташамеро бунёд карданд, ки ҷои дӯстдоштании на танҳо бачаҳои лоёбӣ, балки деҳаҳои акноф аст. Ва ҳайати эҷодии барномаи футболи тоҷик омадаем дар бораи ин қаҳрамонии бачаҳои лоёбӣ ва дар бораи ин варзишгоҳ ва баргузории мусобиқоти мухталиф барои шумо қисса кунем. Биёед якҷоя бибинем. Овоза пайдо шуд, ки ҳамин майдончаке ки ҳастай, Боби Ҳикмат ҳозир дар қайди ҳаётанд, 83 солаанд. Дар ҳамин ҷо таҳҷои замин хона месозанд гуфта, чанд мошин санг оварда тайёрӣ ба хонасозӣ сар карда буданд. Мо бо бачаҳакҳои деҳа ҳама вақт дар он тахминан синфҳои 6 будем, мехондем, омадем, маслиҳат кардем, машварат кардем байни худ, то кай мо бемайдон мегардем, ин мардум унҷа соз мекунем, хона месозанд, мо наврасоям фаҳмидан намехоҳанд. Ва мо омадем, чора наидем. Аввал пеши раиси маҳалла равем, гуфтем, тарсидем. Пас аз он омадем, ба хулосае омадем, ки бояд мо чӣ кор кунем. Ҳамин сангоя ки адир аст, ҳамин сангоя мо аз ҳамин майдончамон ба ҷарӣ телатем бо дастомон. Дар пайравӣ ба сиёсатҳои созандаву хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷавонони варзишдӯсти ин деҳа майдони футболбозӣ сохта, аз ҳисоби кӯдакону наврасони деҳа дастаҳои футболбозӣ таъсис ёфта, баромади онҳо дар нахустин мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявию минтақавӣ таъмин гардид. Дар деҳа 4 дастае дорем, ки дастаҳои кӯдакона, наврасон ва ҷавонони синнашон калонтар. Байни дигар деҳот, дар дигар деҳҳо бо мусобиқаҳое ки мешаванд меранд, иштирок, рафиқона бозӣ мекунанд, мусобиқаҳода иштирок мекунанд ва ё ба ҳамин варзишгоҳ мебиёнд, инҳо ба варзишгоҳи ва ё мераванд. Байни худшон рақобати дӯстона доранд. Мо дар ҳалқаи бачаҳои лоёбӣ қарор дорем. Ҳамин бачаҳое ки дар ин варзишгоҳ ҳамеша машқу тамрин мекунанд ва аслан футбол мекунанд. Мусаллам аст, ки дар деҳот сатҳи футбол ва сатҳи машқу тамрин чандон баланд нест, аммо ба ҳар сурат дар ин ҷо мураббиҳо бо қудрату тавони худ ба ин бачаҳо машқи футбол медиҳанд ва ҳам бачаҳо ҳам бо қудрату тавони худ ва фаҳмиши худ футболбозӣ мекунанд. Ва мо бо ин бачаҳо аслан мехоҳем, ки як озмуни футболи тоҷика, барномаи футболи тоҷика доир кунем. Ба ин бачаҳо аслан ба як дастае ки ғолиб меяд, туби таъсисдодаи барномаи футболи тоҷикро тақдим кунем. Аммо қаблан ман мехостам, ки бачаҳо бигӯянд, ки чӣ ном доранд, кай ба футбол омаданд, умуман аз футбол чӣ медонанд. Чӣ ном дорӣ? Алиҷон. Алиҷон. Ту чӣ ном дорӣ? Абубакр. Абубакр. Ту чӣ ном дорӣ? Сорбон. Сорбон. Нуралӣ. Нуралӣ. Ту чӣ? Сунатулло. Сунатулло. Ту чӣ? Муҳаммад. Муҳаммад. Ту чӣ? Мустафо. Мустафо. Ҳабибулло. Ҳабибулло. Сироҷиддин. Сироҷиддин. Дар синфи чандум мехонӣ? Дар синфи 0. Дар синфи 0? Ва, мана дар синфи 0 ҳам мехондам. Ту дар синфи чанд мехонӣ? Дар синфи 2. Дар синфи 2. 2. 2. 3. 3. Ту чӣ? 5. 5. Ту чӣ? 6. Ту чӣ? 3. Ту чӣ? 2. 2. Мана дӯстои азиз, бачаҳои синфҳои 0, синфҳои 2, 3, 4, 5, 6, яъне ин кӯдаконе ҳастанд, ки ҳамеша дар ин ҷо машқи футбол мекунанд. Ва бачаҳо, шумо аз футбол бисёр чизоро медонед. Футболбозои тоҷика мешиносен? Кира мешиносен? Ки футболбозои тоҷика мешиносад? Ки мешиносад футболбозои тоҷика? Мешиносӣ? Фатулло Фатуллоев. Хуб, Фатулло Фатуллоев. Манучер Ҷалилов. Офарин, боз ки? Дилшод Назаров. Дилшод Восиев. Дилшод Назаров чемпиони Олимпия аст. Дилшод Восиев. Дилшод Восиев. Ту кира мешиносӣ? Ягон каса. Бо ки кира мешиносад? Кира мешиносӣ? Сиёвуш Асроров. Сиёвуш Асроров. Боз кира? Хуб. Аҳтам Назаров. Бале. Хуб, бачаҳо, шумо медонед командаҳои дастаҳои Тоҷикистон чӣ ном доранд? Масалан, ман барои шумо чанд дастара мегӯм. Истиқлол, Равшан, Барқчӣ, боз чӣ? Дастаи Ҳисор чӣ ном дорад? Дастаи Ҳисор чӣ ном дорад? Кӣ мегӯяд дастаи шаҳри Ҳисор чӣ ном дорад? Дастаи шаҳри Ҳисор чӣ ном дорад? Барқчӣ Ҳисор. Чӣ ном дорад? Барқчӣ Ҳисор. Чӣ ном дорад? Барқчӣ. Барқчӣ. Чӣ ном дорад? Барқчӣ. Офарин, мана бачаҳо медонанд, ки дастаи шаҳри Ҳисор дастаи Барқчӣ аст. Бисёр хуб. Кӣ мехоҳад, ки дар оянда дар дастаи Барқчӣ бозӣ кунад? Даст бардорен кардӣ? Ва ҳама мехоҳанд. Мехоҳен? Ту мехоҳӣ, ки дар ҳамлагар бошӣ ё ки муҳофизатгар? Ба ман фарқ надорад. Бозингари беҳтарин ҳам дар ҳамлагар асту ҳам дар он ҷое ҳаст, ки вай бозӣ карда тавонад. Офарин. Аслан ба андешаи ту бозингари беҳтарин кӣ аст? Бозингари беҳтарин ҳамон одаме ҳаст, ки дар куҷое бошад, ӯ ҷои қарори худро медонад ва бозӣ карда метавонад. Бисёр хуб. Аз бозингарои Тоҷикистон беҳтаринаш кӣ аст ба андешаи ту? Манучер Ҷалилов. Манучер Ҷалилов. Хуб, аз бозингарои дунё беҳтаринаш кӣ аст? Кӣ мегӯяд? Мешиносӣ бозингарои дунёро? Мешиносем, бачаҳо, бозингарои дунё? Кира мешиносӣ? Роналдо. Роналдо. Неймар. Неймар. Месси. Месси. Роналдо, Неймар, Месси. Инҳо бозингарони аслан. Боз кӣ? Суарес. Суарес. Боз кӣ? Мана. Муҳаммад Салоҳ. Муҳаммад Салоҳ. Ту кия мешиносӣ? Ҳеҷ каса намешиносад. Калон шавад мешиносад. Кӣ дастаҳои дунявиро мешиносад? Хуб, кира? Барселона, Реал Мадрид, Истиқлол. Мешиносӣ? Реал, Барселона, Истиқлол. Боз кӣ? Ливерпул, Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед, Тоҷикистон. Офарин. Мана, боз кӣ мешиносад? Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед, Манчестер Сити, Валенсия, Челси, Бавария. Бавария. Офарин. Хуш, акнун бачаҳо расидем ба ҳамон қисмати ниҳоии суҳбати мо. Яъне баъд аз ин суҳбат фаҳмидем, ки шумо дар бораи футболи тоҷик, дар бораи футболи дунёӣ чиро медонед. Акнун байни шумо як озмун мегузаронем. Озмун барои тақдим кардани як тӯҳфа. Мо аслан дар ҳар ҷое ки меравем, бачаҳоро ба ду гурӯҳ тақсим мекунем ва аслан ҷаримаҳои 11 метра мезананд ва ба онҳо ҳамон тӯҳфаи тақдим кардаи барномаро тақдим мекунем. Ва ман аз ҳамкорам Нуралиам хоҳиш мекардам, ки акнун биёям ба ман ба аслан ба бачаҳо кӯмак бикунанд. Бачаҳо, мо бояд ба ду даста тақсим шавем. Хуб, мана мо, мана Нуралӣ, ман хоҳиш мекунам, мана ин паҳлӯ, паҳлӯи дасти рости ман як даста, паҳлӯи дасти чапи ман як даста. Яъне ин дастаи Нуралӣ аст, ин дастаи ман. Хуб, ман хоҳиш мекунам, Нуралӣ, ба шумо андак фурсат, дастаатонро ном монед. Мо инҷо бо бачаҳо машварат мекунем, дастаро ном мекунем. Биёед, биёед. Хуб, чӣ ном мекунем дастаро? Истиқлол. Ман аслан зид нестам. Ман аслан зид нестам. Барқчӣ Ҳисор. Биёед Барқчӣ Ҳисор ном кунем. Ба ҳар сурат мо аз Ҳисор ҳастем. Дастаи мо дастаи Барқчӣ Ҳисор. Бисёр хуб, рафтем. Дастаи мо омода шудем. Масорати мо охиран чӣ шид? Хуб мешавад. Бисёр номи хуб интихоб карданд. Бинед, ки Истиқлол Лоёб. Истиқлол Лоёб. Бисёр хуб. Дастаи мо дастаи Барқчӣ. Хуб, ман хоҳиш мекардам, ки дастаи мо бо дастаи шумо ҳамагӣ се нафарӣ, як дарвозабон, се нафарӣ пеналти мезанем. Қабул? Рафтем. Аз Нуралӣ хоҳиш мекардам, ки ин равандро доварӣ кунад. Ҳоли ҳозир нахуст дар дарвоза дастаи Истиқлол, дарвозабони дастаи Истиқлол ва бачаҳои дастаи ман, дастаи Барқчӣ зарба мезананд. Нуралӣ, хоҳиш мекунам. Нашуд, нашуд. Иваз мекунем, иваз мекунем. Хуб, дарвозабони дастаи Барқчӣ дар дарвоза меистад ва зарба аз ҷониби дастаи Истиқлол бо ҳуштаки довар. Мана дарвозабони мо қавӣ аст. Хуш, зарба нашуд. Иваз мекунем. Меҳроб зарба мезанад. Хуб, зарбаи Меҳробам мебинем. Нашуд. Иваз мекунем. Рафтем. Нашуд. Иваз мекунем. Нашуд, ба ҳар сурат нашуд. Хуб, зарбаи охирин дар дарвоза, дарвозабони дастаи Барқчӣ. Манад ғолибият ба дастаи Истиқлол дода шуд. Ман Нуралиро бо дастааш табрик мекунам. Табрик, бачаҳо! Офарин, офарин, офарин. Мана шумо шоҳид шудед, ки дар ин ҷо дастаи Истиқлол ғолиб омад ва мутаассифона дастаи мо ин мусобиқаро, ин озмунро аниқтараш бохтем. Чаро гола сар додӣ? Мо ин дафъа натавонистем, ки голро гардонем. Албатта, дафъаи дигар мо кӯшиш мекунем ва ғолиб меоем. Аниқ, а? Бисёр хуб. Мана бисёр суханҳои боварӣкунандан. Чӣ гуна шуд? Ин чӣ гуна зарба буд, ки гол шуд? Ин зарба ба тарафи кунҷ зада будам. Яъне медонисти, ки дарвозабон дошта наметавонад ҳамин тӯбро? Бале. Аниқ медонисти? Аниқ медонистам. Ма чаро ту ҳамон кунҷи болоро нақапидӣ? Чунки ман хаёлам, ки ба тарафи поён мезанад. Мана ҳирфавияти бозингарӣ ҳам дар ҳамин аст, ки намегузоранд ва имкон намедиҳанд, ки дарвозабон чӣ андеша кунад. Хуб, ба ҳар сурат барои дастаи Истиқлоли Лоёб аз номи барномаи футболи тоҷик як тӯб тақдим карда мешавад, бо умеди оне, ки ҳамеша ин бачаҳо ба дарвозаи ҳариф гол бизананд. Нуралӣ, муборак бошад. Азбаски ин бачаҳо як даста ҳастанд, мо боварӣ дорем, ки боз ҳам бозиашон баъди ин намоиш боз ҳам рушд мекунад ва шавқшон ба футбол бештар мешавад. Муваффақ бошанд. Умедворем. Муборак бошад. Инчунин як дастаи муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 5, ки дар маркази шаҳри Ҳисор ҷойгир аст, рӯзҳои истироҳатӣ ба ин майдони футболбозӣ меоянд ва болои сабзаи нарму мулоим тамрин карда бо дастаҳои деҳа бозии дӯстона мегузаронанд. Мо ҳамин рӯзҳои истироҳатӣ омада ҳаминҷа кам-кам тренировка мекунем. Раҳмат ба Баҳрулло Шарипов, ки ҳамхе майдонро тайёр кардай. Мо омада ҳама мардуми Ҳисор, шаҳри Ҳисор сипосгузорем ва Баҳрулло Шарипов. Вақте мо ки тренировка мекардем, шароит дига буд. Ҳозир хеле пешравиҳо шудагиай. Чизе ки ҳаму ай мо вобастаай, мо да шогирдои на ёд досудем, вобаста да худошонай. Кадоме ки дар дилаш ҳаст, мо тайёр мекунем, марҳамат бозӣ кунанд. Акнун мо дар ҳалқаи бачаҳои қарор дорем, ки аз маркази шаҳри Ҳисор ба ин варзишгоҳ ташриф оварданд ва чӣ гунае ки сармураббии онҳо дар ин ҷо иброз дошт, аслан ба хотири мутобиқ будани боду ҳаво ва шароитҳои ин варзишгоҳе, ки дар ин кӯҳистон мавҷуд аст, бачаҳо рӯзҳои истироҳатӣ ба ин ҷо меоянд ва тамринҳои худро баргузор мекунанд ва ҳам як мусобиқае доир мекунанд. Ва албатта мо хостем, ки як тӯби тақдимкардаи таъсисдодаи барномаи футболи тоҷикро ба ин бачаҳо тақдим кунем. Аммо чӣ гунае ки шумо медонед, тӯҳфаҳои мо ҳам ту ба бачаҳо тақдим карда намешаванд. Дуруст аст, Нуралӣ? Албатта, мо бо бачаҳо ягон бозӣ мекунем, ягон озмун ё ин ки дониши назариявии онҳоро месанҷем ва ману Нуралӣ дар ин ҷо тасмим гирифтем, ки бо бачаҳо як озмуни назариявӣ баргузор кунем ва туби таъсисдодаи барномаро ба ин бачаҳо тақдим кунем. Бачаҳо, шумо омода ҳастем ба саволҳои мо ҷавоб гуфтан? Бисёр хуб. Набошад, саволи нахустина, Нуралӣ, ман медиҳам ба бачаҳо. Аввалин ва нахустин ва ягона дарвозабоне, ки туби тиллоӣ гирифтааст, ки аст? Кӣ медонад? Хуш, ки аст? Буфон. На, Буфон нест. Ки? Касилас. Касилас не, Касилас не. Боз ки? Петр Чех. Питер Чех нашуд. На Буфон, на Питер Чех. Лев Яшин. Лев Яшин мана қабул нест, ба он хотире ки дар инҷа аз ҷониби сармураббӣ гуфта шуд. Хуб, навбат ба Нуралӣ. Нуралӣ, дарвозаи футбол чӣ қадар баланд ва паҳни дарвозаи, ҳаҷми дарвозаи футболро мегуфтед? Кӣ мегӯяд? Баландиш 2,20, дарозиш 7,20. Нодуруст. Баландиш 2,40, паҳмиш 7,20. Қариб кардед, нодуруст. 2,45 баландиш, паҳниш 7,20. Дарвозаи футбол баландиш 2,44, паҳниш 7,32 сантиметр. Нодуруст. Саволи дигар: дар чемпионати ҷаҳон имсол, дар чемпионати ҷаҳон, ҳама медонем, ки дар Россия баргузор мегардад, чанд даста иштирок мекунад? 32 даста иштирок мекунад. Ки ҷавоб дод? 32 даста. 32 даста. Ки 12 дастаи иштирокчии чемпионати ҷаҳонро номбар мекунад? Португалия, Аргентина, Испания, Россия, Бразилия, Англия, Германия, Уругвай. Ба ин тартиб ҳар кас як дастаиро номбар мекунад, 30 даста мешавад. Ин саволам ҷавоб нашуд. Саволи оддитарин: дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ чанд даста иштирок мекунад ва кӣ ҳамаи дастаҳоро номбар мекунад? Ҳашт даста: Барқчи шаҳри Ҳисор, Истиқлол Душанбе, Артиши варзиши Помир, Кӯктош, Панҷшер, Регар Тадас, Хуҷанди шаҳри Хуҷанд, Хатлон. Ҳамин бача пурра ҷавоб дод ба ҳамин савол. Нуралӣ, ман фикр мекунам, ки аслан бачаҳо сазовор шуданд ба тӯҳфаи таъсисдодаи барномаи мо, зеро чанд саволе, ки аз чемпионати дохилӣ ва чанд саволе, ки аз умуман футболи дунявӣ мо ба онҳо додем, аслан ки бигӯем, ки тавонистанд, ки ба ин саволҳо ҷавоб бигӯянд. Ман фикр мекунам, ки ин тӯб тақдим аз барномаи футболи тоҷик ба хотири оне, ки ҳам дониши назариявии бачаҳо мукаммал шавад ва ҳам албатта маҳорат ва малакаи онҳо дар майдонҳо. Бачаҳо, аз номи барномаи футболи тоҷик мана ин тӯб барои шумо тӯҳфа, муборак бошад. Қабл аз он ки бо дарвозабон ҳамсӯҳбат шавам, хостам як зарба бизанам. Намедонам, ки гол мешавад ё на, аммо ман ба ҳар сурат кӯшиш мекунам, ки ба дарвозаи Зафар гол бизанам, он гаҳ бо ӯ суҳбат кунам. Навбати зарба, Раҷабалӣ, дарвозабони ту омода аст. Ин кафкӯбиҳо ба ифтихори ман, ба ифтихори ман, ки ба дарвозаи Зафар гол задам. Хуб, Зафар, худат голро сар додӣ ё ки ман гол задам? Шумо гол задед. Аниқ? Чаро дошта натавонистӣ? Нашид, натавонистам. Зафарҷон, чанд сол аст, ки машқ мекунӣ? Тӯли 3 сол аст, ки ман футбол машқ мекунам. Бисёр хуб. Тура ба футбол кӣ овард, Зафар? Маро ба футбол падарам овард. Чаро маҳз дарвозабон шудӣ? Ба ман дарвозабонӣ писанд мебошад ва ман ин дарвозабониро интихоб кардам. Дар кадом даста бозӣ мекунӣ? Дар дастаи Шодмони Ҳисор. Дар дастаи Шодмони Ҳисор. Бисёр хуб. Чанд гол сар додаӣ? Дар ҳамин мавсим? Дар ҳамин мавсим мо дар чемпионати бозӣ кардем, дар дарвозаи ман ҳамагӣ 3 тӯб заданд. Ваҳ, дар чанд бозӣ? Дар 5 бозӣ. Дар 5 бозӣ 3 тӯб сар додӣ. Ин умуман зиёд аст ё кам? Намедонам, акун хай мешавад, кам мешавад, бисёр мешавад. Ҳамин аз ҳамада голи дардоваре ки сар дода будӣ кадом гол буд? Голи дардовари аз ҷарима задан, аз ҷаримае ки берун аз 16 ман буд, он гол буд. Зафар, барои ту кадом голҳоро доштан мушкил аст? Кадом зарбаҳоро ва кадом ҳаҷ осон аст? Зарбаи 11 метрро доштан душвор аст, зарбае ки аз удар мезананд, онҳоро доштан осон аст. Хуб, ба андешаи ту мана бисёриҳо мегӯянд ки вақте ки ҳариф пеналти мезанад, дарвозабон вақте ки ба чашми ӯ нигоҳ мекунад, ӯ худро гум мекунад. Ҳамин хел ҳаст ё не? Намедонам, акунаш шояд гум кунад, яке аш намекунад. Ба кӣ монанд шудан мехоҳӣ дар дарвозабонӣ? Ба худам монанд шудан мехоҳам. Бисёр хуб ки ба худат монанд шудан мехоҳӣ, аммо ба ҳар сурат дарвозабонии кадом дарвозабони Тоҷикистон ба ту маъқул аст? Дарвозабони Тоҷикистон Никола Стошич маъқул аст. Никола Стошич? Хуб, ман фикр мекунам ки ба истилоҳ ҳамин имиҷи худатро ҳам мисли Стошич кардагӣ. Ӯ кумират аст? Бале. Хуб, аз дарвозабонҳои дунё чӣ? Марк Андре тер Штеген. Маз тер Штеген? Тер Штеген. Ту ба Барселона мухлисӣ мекунӣ? Бале. Оянда чӣ мақсад дорӣ, Сафарҷон? Оянда мақсад дорам ки дар ягон дастаҳои хуб бозӣ кунам. Дастаҳои хуб, хуб кадом? Дастаҳои хуби Тоҷикистон, дигар ва дигарҳо. Барои ту муваффақият. Мо дӯстони азиз, бисёр нияти хуб аз ҷониби Зафарҷон. Ман фикр мекунам ки агар кумираш ҳам Никола Стошич, Марк Андре тер Штеген ҳаст, фикр мекунам ки бо онҳо монанд шудан аллакай хеле дарвозабони ҳирфавӣ буданро маъно дорад. Мо ба Зафарҷон муваффақият хоҳонем. Дар ин майдон мунтазам мусобиқаҳои сатҳи гуногун ташкилу баргузор гардонида мешавад. Дастаҳои футбол аз деҳаҳои атроф ҷамъ омада байни худ мусобиқа мегузаронанд ва бозиҳо хеле шавқовару тамошобоб сурат мегиранд. Бозии байни дастаҳои футболи деҳаҳои Лоёб ва Зиракиро аз дербиҳои алмосӣ ном бурдан имкон дорад. Вохӯрии байни ин дастаҳо ҳамеша шавқовару тезу тунд ва тамошобобу диданӣ сурат мегирад. Чӣ гунае ки дар боло зикр кардем, мунтазам мусобиқаҳо баргузор мегарданд ва аз ҳамсоядеҳи Лоёб бисёри дастаҳо меоянд ва дар ин ҷо бисёр як бозиҳои хеле ҷаззоб ҳам доир мегардад ва имрӯз ҳам истисно нест. Дар ин рӯзи истироҳатӣ дастаи деҳаи Зиракӣ ба ин ҷо ташриф овардааст ба хотири оне ки бо дастаи Лоёб як бозиро доир кунанд. Аслан бояд бигӯям ки инҳо ҳарифони оштинопазиранд. Дуруст аст, бачаҳо? Дар бозиҳои гузашта мо ғолиб омада будем. Худо хоҳад насиб карда бошад. Мана дар ин бози имрӯзае ки мо бо як нерӯи қувваи зиёд омадагем, кӯшиш мекунем. Варзиш варзиш аст, пешакӣ хай гуфта наметавонем, лекин мо кӯшиш мекунем ба нияти ғалаба ба ин майдон ташриф овардаем. Бисёр хуб, Мирзоалӣ, зиёд мешавад ки шумо ба ин варзишгоҳ ташриф меоред? Ба ин варзишгоҳ, дар ин варзишгоҳ бевосита мусобиқаҳо бисёр гузаронда мешавад. Мана бо ташаббуси мана соҳибкори ҳамин деҳа акаи Баҳрулло Шарипов ҳар сол мусобиқаҳо баргузор мекунанд. Мо омада иштирок карда боиси хурсандии ҳам мухлисон ҳам бозингарон мешавад. Ҳарифи ҳамин оштинопазиратон деҳаи Лоёб аст ё ки ягон деҳаи дигар? Мо бевосита бисёртарги вақт дар финал бо командаи Лоёб бозӣ мекунем. Омадагие ки деҳаи Лоёб ғалаба кардага, омадагие ки мо ғалаба мекунем. Ин навбат мо бо нияти ғалаба ба ин майдон ташриф овардаем. Ғалаба мекунем, бачаҳо? Бале. Ғалаба мекунем? Бале. Ин бисёр ба дили пур. Ба дили пур. Хуб, ба дили пур аст. Ҳоли ҳозир бубинем ки бачаҳои деҳаи Лоёб чӣ мегӯянд, зеро ин бачаҳо аллакай мутмаинанд ки дар ин бозӣ ғалаба мекунанд. Хуб, меравем ба машқи бачаҳои дастаи Лоёб, ку бибинем онҳо чӣ мегӯянд. Баъд аз оне ки мо бо бачаҳои деҳаи Зиракӣ ҳамсӯҳбат шудем, омадем ба қисмати дигари майдон ки дар ин ҷо бачаҳои деҳаи Лоёб, ҳарифони ҳамешагии дастаи Зиракӣ ҷамъ омаданд ва ҳоли ҳозир бо онҳо ҳамсӯҳбат мешавем ва аз онҳо пурсонӣ мекунем ки тасмими онҳо нисбати бозии имрӯза чӣ гуна аст, зеро бачаҳои деҳаи Зиракӣ мутмаинанд ки онҳо дар ин бозӣ ғолиб меоянд. Бачаҳои деҳаи Зиракӣ гуфтанд ки мо мутмаинан бар дастаи деҳаи Лоёб ғолиб меоем. Шумо чӣ гуфтанием? Мо гуфтанием ки мо тайёрии хуб дидагем дар ҳамин варзишгоҳ, мо ба воя ғолиб меоем. Кӯшиши худмонро мекунем. Ман як чиза гуфта метавонам, ки шумо як бартарӣ доред. Шумо дар варзишгоҳи хонагии худ бозӣ мекунед. Ҳамин бартариро истифода мекунед ё не? Бале. Хуб, чӣ гуна истифода кардан мумкин аст? Бо бозии хуб мо кӯшиш мекунем, ки ҳамин бартариро ба фоидаи худ анҷом диҳем. Хуб, ин қабул, аммо гап сари дигар чиз меравад. Шумо аслан таҷрибаи зиёд доред дар ҳамин мусобиқаҳое, ки дар ҳамин варзишгоҳ баргузор мегардад? Ҳамин варзишгоҳ аз соли 2010 кушода шудааст. Муддати 8 сол қариб як чанд маротиба ҳамин чемпионати чӣ гузарондаги байни деҳаҳо гузарондагием. Дар ҳамин чемпионат мо ҷои намоёнро ишғол кардагием. Бештари бештар дар ҳамин мусобиқаҳо кӣ ғолиб меомад? Бештар хай мо бо дигар ҳамсоя қишлоқҳои мо. Мебинам, ки ҳамаи ҷавонҳои деҳа дар инҷо ҷамъ омаданд. Ман мехостам бигӯяд, ки аз он рӯзе, ки ҳамин варзишгоҳ дар инҷо бунёд шуд, дар ҳаёти варзишӣ, дар ҳаёти иҷтимоии шумо, дар ҳаёти ҳамин деҳагии шумо чӣ тағйир ёфт? Вақте ки ин варзишгоҳ ба мисли як чӣ гӯям, зарур буд, мо ба зарур буд, ба ташаббуси Баҳрулло Шарипов ҳамин варзишгоҳи мо ранг як мисол як табақи чӯбин буд. Нигоҳ кунед, ки чӣ хел варзишгоҳи хушрӯву обод барои мо муҳайё кардааст ва мо мехоҳем, ки ҳамин чемпионатҳо шавад, ҷои намоёнро ишғол кунем дар ҳамин варзишгоҳи худамон. Мардуми деҳа чӣ гуна истиқбол кард? Масалан, мардуми деҳаи шумо, мардуми деҳаи гирду атроф бунёди ҳамин варзишгоҳ чӣ гуна қабул карданд? Бениҳоят хуб қабул карданд ва миннатдории худро ба ҳамин Баҳрулло Шарипов мерасонанд, ки чунин варзишгоҳи зебову замонавӣ барои мо тайёру ба истифода дод. Бачаҳо, барои шумо муваффақият. Мо ба он бачаҳо муваффақият хостем, ба шумо муваффақият. Майдон аз Далер аст. Ташаккур ба шумо. Хуш омадед. Ин бозӣ бо ҳисоби 2-3 ба фоидаи меҳмонон он рӯз анҷом ёфт. Майдони футболбозии Лоёб ҷои дӯстдоштании аҳли деҳа гаштааст. Хурду калон фориғ аз кор дар ин ҷо ҷамъ шуда футболбозӣ мекунанд ва мардони калонсол бошад бозиву тафреҳи онҳоро бо шавқ тамошо мекунанд. Ин майдони футболбозӣ рӯзгори иҷтимоии мардуми деҳаи Лоёбро рангинтару зеботар сохтааст. Чӣ хеле ки шумо дида истодаед, мана ҳамин деҳа, дар ҳамин деҳа ҳамин ҷо харобазор буд. Бо ташаббуси Шарипов Баҳрулло ҳамин ҷо ба як гулзор табдил ёфт ва мана ҷавонони ҳамин деҳа омада дар ҳамин ҷо машқу тармим мекунанд ва аз ҳар хел оварагардӣ, аз корҳои нодуруст вайҳо худдорӣ мекунанд. Мана мӯйсафедони ҳамин деҳа ба тамошои бозӣ мебинанд. Хурду калони ҳамин деҳа омада дар ҳамин ҷо яъне ки вай худашонро мегзаронанд. Ман дар ёдам ҳаст, ки падари ҳамин Шарипов Баҳруллоҷон вақте ки дар қайди ҳаёт буданд, Шарипов Абдусалом худашон баромад карда гуфта буданд, ки ман бояд ки Баҳруллоҷон мана 4000 ё 5000 доллар дода бояд ҳаҷ роҳӣ мекард, лекин ман ҳамин пулро гирифта барои ҳамин стадион сарф кардам, барои ҳамин беҳбудии ҳамин халқ, барои беҳбудии ҳамин халқ, барои беҳбудии ҳамин ватан ҳамин корро мо кардем. Гуфтак ман ба ин хел одамон, ба ин хел одамон аҳсан мегӯям. Қобили тазаккур аст, ки дар баробари рушду пешрафти футбол майдони мазкур омили пешрафти дигар намудҳои варзиш низ мебошад. Ҳамсӯҳбати ман чемпиони Аврупо оид ба вазнбардорӣ Шоҳрух Шарипов. Аслан Шоҳрух зодаи деҳаи Лоёб ҳастанд ва бояд бигӯем, ки бунёди ин варзишгоҳ ба чемпионии Шоҳрух ҳам таъсир расондааст. Дуруст аст, Шоҳрух? Ман аз хурдӣ дар ин ҷо машқу тамрин мекардам ва ҳар субҳҳо дар ин ҷо машқҳои худро мегузаронам ва ин ҷо хело як гӯшаи зебои ободи ватанамон шуд, ки дар ин ҷо ҳар сол мо яъне ҷашнҳои наврӯзӣ ва ҳар хел ҷашнҳоро мегузаронем. Ва ин ҷо хело ҳам ҳавои хуб дорад, ҳам дар ҷои баландӣ мебошад ва ин ҷо ба ман хело писанд аст, ки ман дар ин ҷо хело машқу тамринҳои зиёде кардам ва ин аслан аз ҳамин варзиш, аз ҳамин ҷо варзиши машқи ман сар шудааст, ки ман дар ин ҷо хело машқу тамринҳои зиёде мегузаронам дар ин майдон. Мо акнун дар ҳалқаи бачаҳое қарор дорем, ки ҳамеша дар варзишгоҳ, дар бозиҳои мунтахаби Тоҷикистон, бозиҳои дастаи Истиқлол, бозиҳои дастаи маҳаллӣ ширкат меварзанд ва бо ана ҳамин мусиқиҳои дилнишини худ аслан Варзишгоҳро ба шуру шавқ меоранд. Сарварии ин гурӯҳро Аҳлиддин ба уҳда дорад ва бояд бигӯем, ки ин гурӯҳ Орзу ном дорад ва ҳамеша дар майдонҳои бузург, ба вижа ҳангоми бозиҳои мунтахаби Тоҷикистон, дастаи Истиқлол ва дастаҳои дигаре, ки дар бозиҳои байналмилалӣ ширкат меварзанд, Аҳлиддин бо гурӯҳи худ дар он ҷо ҳамеша ҳозир аст ва варзишгоҳро ба шуру шавқ меорад. Ҳамин хел аст, Аҳлиддин? Хуб, Аҳлиддин, кадом мусиқиро менавозем дар ҳамин вақти футбол? Талабот, талабот, аз рӯи талабот менавозем. Аз рӯи талабот менавозем. Шумо боварӣ доред, ки ҳамин мусиқиҳои шумо варзишгоҳро ба шуру шавқ меоранд? Албатта. Бисёр хуб. Хуб, ин бачаҳоро аз куҷо ҷамъ кардед? Ин бачаҳое ҳастанд, ҳамаш аз донишгоҳе мехон, омӯзгоҳи ҳамин санъат ҳастанд. Чӣ ном дорӣ? Ислом. Ислом, барвақт ба ҳамин асбоб машқ мекардӣ? 2 сол шуд. 2 сол шуд машқ мекунӣ? Бисёр хуб. Аз ҳама иштирокчии хурди ҳамин гурӯҳи шумо ки аст? Талабшо. Талабшо, футболро дӯст медорӣ? Бале. Ҳамон ҳангоме ки ба ҳамон бозиҳои бузург меравӣ, чӣ эҳсос мекунӣ? Эҳсос мекунам, ки худам ҳам бозӣ кунам. О, бисёр хуб. Мехоҳӣ бозӣ кардан? Аслан ҳамин нағоранавозиро дӯст медорӣ, футболбозиро? Навохтанро. Навохтанро. Кадом мусиқиҳоро менавозем бештар, Аҳлиддин, дар футболҳо? Мусиқиҳои зарбӣ, уфарӣ, озарӣ, чапазарбӣ менавозем. Яъне мусиқиҳои зарбӣ ва уфарӣ варзишгоҳро ба шуру шавқ меоранд? Вақте ки аз тарафи мо ки гол мезананд ё ки ба ҳуҷум мегузаранд, мо мусиқиҳои ҷазмиро менавозем. Бисёр хуб. Ҳама бачаҳо бачаҳои лоёбӣ ҳастанд? Аз Лоёб ҳаст, аз ноҳияам ҳастанд. Хуб, шуморо кӣ сафарбар мекунад? Ҳамин ташаббускори ҳамин ҷамъ кардани ҳамин гурӯҳи шумо кӣ буд? Моя ташаббускори ҳамин кор Баҳрулло аст. Баҳрулло ҳамин ташкилотчии ҳамин маълум моя ба ҳамин кор ҷалб мекунад ва таклиф мекунад. Барои шумо муваффақият ва ман аз шумо хоҳиш мекардам, ки як бори дигар мо якҷоя ба хотири дастгирии мухлисон ва ба хотири дастгирии бозингарон як мусиқӣ менавозем. Қабул? Рафтем. Мардуми деҳаи Лоёб аз амалҳои неки ҳамдеҳаашон Баҳрулло Шарипов, ки маҳз бо дастгирии ӯ дар дили кӯҳистон як майдони муосири футболбозӣ сохта шудаву мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст, ҷонибдорӣ мекунанд. Ҳатто бобои Ҳикмат, ки як вақтҳо монеаи сохтмони ин майдон ва ин варзишгоҳ буд. Баъди чандин соло вақти варзишгоҳ ба истифода мо додем, чанд маротиба ҳамҷо мусобиқаҳои байни деҳотҳо гузарондем. Хушбахтона ин мусафед Бобии Ҳикмат дар қайди ҳаёт ҳастанд. Баъд ман сухан кардам дар ҳамин майдон: Бобии Ҳикмат, хай чӣ хел аст? Ҳамун қиссае ки сангота мо пафтем бо ҳамдеҳагон, маро ба ғазаб шумо овардем, чӣ гуфтани ҳоле ҳастӣ? Бачаам гуфт, инҷа биед, гуфт, маро бусиду гиря кард. Ман ай куҷо медонам, ки шумо ин хел гап ба гулу гулзор табдил медиҳед ин ҷоя? Ай 100 хонаи мана, гуфт, инҷа беҳтаре, ки 100 хонаи тоҷикистони шумо каде, гуфт. Ба ман бисёр раҳматнома гуфт. Рост гап, мо 2 кас ашк рехта гиря кардагем. Итминон дорем, дар наздиктарин маврид аз миёни ин кӯдакону наврасон чеҳраҳои шинохтаи варзишӣ ба воя мерасанд, ки фардо шарафи футболи миллиро дар майдонҳои бузурги олам ҳифз хоҳанд кард. Дурахши шарори чашмони ин варзишгарони деҳотӣ ва азми қатъии онҳо дар бунёди майдону марокизи варзишӣ ифодакунандаи он аст, ки дар деҳаи Лоёб мардум воқеан ҳам варзишро дӯст медоранд.